Пойдем групповые второго здоровья фирма. Группа и коломбы лопни. Assalamu alaikum. Ahmad Arumade, istiqar Neshabat Tarot. Efira das Filipines laico, comentário hoje por tudo darem. Darumade mama kasa efir. Тут вот музыка играет. Я боюсь, что может авторские права запросить. Музыка играет, да, когда музыка, авторские права не будут. Ассаламу алейкум, гулдухтарони зебо, тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. имрӯз қатиапаи Раноҷон, яке аз лидерои беҳтарини ширкати атомӣ, таъкидем ки аз дивансарой қати шумо эфир бароем. имрӯз дар дивансарой нишаст дорем қати апаи Раноҷон, қати хоҳараки ман, духтараки ман Малика ва тасмим гирифтем ки як розыгриш гузаронем ва бо шумо суҳбат кунем. розыгриша мегузаронем апаи Раноҷон. инҷа мо блокнотамое нагирифтем, ҳардумонам сумкачаҳои майдакати баромадем. Это вот самые лучшие люди. Да, записывает сюда, да? Да, на салфетках. Да, давайте тогда начинаем, да? Сар мекунем розыгришамона, духтарои азиз, чун ҳар вақта дар через приложение рандом 10 то туҳфа гузоштагӣ ва иштирокчиён 33 нафар. 33 нафар. Так, число аз 1 то 33. Спасибо большое. Так, мо заказ кардаги ҳастем. ҳозир то заказамо омада нашад, тасмим гирифтем ки эфир кунем. Так, сар кардем духтаро. 33 нафар. рақами 15 апаҷон. рақами 15. 15 нависед, якум 15. зери рақами 15 тахминаҷон. тахминаҷон. дальше рафтем. рақами 1 нависед, рақами 1. зери рақами 1 бонуҷон. апаи бонуҷонам ба фикрама бурд кардан. Так, дальше пошли. рақами 3. зери рақами 3 апаи муҷибахони хоҳари гиромии ман. рақами 9. зери рақами 9 бозам апаи бонуҷон. Так, рақами 27. зери рақами 27. так, зам бурд кардан муборак шавад. рақами 7. зери рақами 7 Фираҷон бурд кардан, хоҳари беҳтарини ман, чақонак. рақами 12. зери рақами 12 апаи Шаҳлоҷон. Шаҳлоҷон, хоҳари азизам. Так, дальше. рақами 32. зери рақами 32 Меҳринисоҷон. Меҳринисоҷони азиз. чанд нафар шуд? 8.
фотои дига. Рақами 10. Зери рақами 10 Гули Ноз. Як нафар дига монд, духтарои азиз. Рақами 31. зери рақами 31 бошад Дилрабо ҷон, хоҳари гиромии ман. беҳтарин духтарои азиз, муборак шавад онҳое ки бурд карданд. онҳое ки бурд накарданд, дилмонда нашавед. дар рӯзҳои наздик боз розыгришҳои ҷолиб гузаронида мешавад духтаро. ин вай бабин группа просто видео. Хорошо. Ана духтарои азиз, духтаро лайка фаромӯш накунед. Духтаро, аз ҳаматон хоҳиш мекунам. апай раноҷон, ягон гуфтаниҳо доред? духтароне ки бурд кардем, муборак шавад, бурди шумо насиб кунад. имрӯз бениҳоят рӯзи нек буд ки мо рӯзи кечамона ҳамроҳи устод гузарондем. 10 кас бурд карданд. худо хоҳад ки империал мастерҳои компания атоми мешавем. иншоаллоҳ. кадоме ки бурд накарден роҳ афтода нашавем, дафъаи оянда ҳатман бурд мекунед. ҳамаи шумо муваффақият ва сарбаландиҳоро таманно дорам. шаҳнозаҷон, мо дивансарой ба биёед. шаҳноза аҳмадова. шаҳнозаҷон яке аз лидерои беҳтарин, яке аз лидерои активни. иншоаллоҳ дар ҳамин ширкати атомӣ ҳамамон муваффақ мешавем. танҳо хоҳиш доштан лозим духтаро, ҳаракат. ина камтарак навор кунама, аз ана ҳаминҷа ҳозир мо навор карда истодаем. қатъи апаи раноҷон қариб ки ҳар рӯз дорем. ҳамин хел мешинем суҳбати ширин, суҳбати дӯстона, ҳамин хел суҳбати медонед ҳамин нақшаҳои кори ояндамона мекашем. ҳамин хел суҳбат. манам мехостам, лекин дер фаҳмидам. мо наомадем шаҳноза, мо ҳаминҷа вохӯрдем апаи ранокати вақти садик. мо анами хел одамои чахкон ки ҳаминҷа омадем апаи ранокати. духтаро лайка фаромӯш накунед. духтарои азиз, ҳозир оиди кор камтарак ки мо шиносномаи шумо мепурсем барои номнавис кардан. шумо, ман мефаҳмам шумо, ман шумо дарк мекунам ки шумо хавотир мешавед, переживат мекунед ки намехоҳед шиносноматона додан. духтаро, бе ягон хавотирӣ шумо метавонед шиносноматона диҳед. мо номнавис мекунем, мо аз номи шумо ягон кредит намегирем ё ягон дигар кор намекунем. натарсед духтаро. бисёриҳо намедиҳанд шиносномашона. бе шиноснома регистратсия намешавад ширкати атомӣ. ба кадом сабаб? ба кадом сабаб? ба сабаби он ки ин ширкат ҳамаи кораш официал намешавад духтаро. яъне ки бе ҳамин паспорти шумо ягон кас бе ҳамин намекунад. бисёр бе паспорт регистратсия мекунанд. не, вақте ки бе паспорт регистратсия мешавед, бе шиноснома, шумо пагоҳ маошатона гирифтан наметавонед духтарои азиз. ба хотири ҳамин бе хавотирӣ документотона равон мекунед. танҳо як расм и мо номнавис мекунем. ҳамагӣ 2 дона лайк. духтаро лайка пахш кунед. Спасибо большое. Видеото картофтед ми группава? Не, Олина, картофтед я обработаю сначала, потом скину. Я покажу вам, как можно обработать. Сможете скачать функцию? Сейчас покажу. Ага. Наливай чай, Рушан. Наливать? Да. Дали, да, чашки? Вот это, да. Да, персона, да. И на, пожалуйста, да, вот это установить.
апай Раноҷон, марҳамат. Облепиховый чай заказали. Хочешь чай масала индийский закажу? Закажем. Потом? Вкус чай. Полезный, да. Скачать коррект? Суст, а? Дай. Перезагрузка. Она меня эхел кунет, очистка кунет. Вот из-за этого тоже труд может загружаться. Вот это все можно очистить. Все, да. А если хаминам загрузка душнор мешает. духтарои азиз, лайк кунед. Аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам. Вкусный, да? Да, с мятой. Теперь сейчас давайте. Везде реклама. Так, продолжить. Так, где мы вот это снимали, да? Угу. Так, орзу дорам ки апай Рудоба як ҷо шида ҳами хел ҳамсуҳбат шавем. Маликаро дӯст медорам. Азам Пулатов. Раҳмат, раҳмат, ҳари азиз. Дуруста ки то Рудобахон ашт барафса ки то ислом. Ин лаҳҷаи ашти ки ти навиштам ҳастанд. Дуруст, раҳмат. апай Рудоба спонсори азизамон зиндаву сарбаланд бошед. ҳазор раҳмат. Мурод бегим навиштаги саломат бошед. ман дилором. хоҳари гиромӣ, ташаккури зиёд миннатдор ҳастам барои дастгириҳо. духтаро лайка пахш кунед. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам. хайрано оиди кор яго маълумот медиҳед? Кор даъват мекунед? Ну эфир чӣ хел просто духтарои онҳое ки ашадур ҳастанд рӯзҳо наздик ба пагоҳ ба фикрам мо пагоҳ ё дигар мо дар суҳбат мекунем мешинем. бозам ҳамин оиди ширкати атомӣ имкониятҳои ширкати атомия бо шумо суҳбат мекунем. ҳамаи ҳамин условияҳои кора мебинем. марҳамат онҳое ки аз шаҳри Сургут ҳастанд бо мо ҳамроҳ шавед. якҷоя дар ягон ҷои дар ягон природа ҳамсуҳбат мешинем.
ислом навиштаги худаш нависту худаш шарм карда фикрам аз навиштагиҳошу далид кардааст. Одам сразу маълум мешавад, одаме ки действительно мафкураи паст дорад, амихел мешавад. ягон чиз менавистагӣ боши чизи ягон салом навис ё салом ҳамшаҳрӣ наход худат худода амихел паст занӣ ашти кимчи Сам далит, что ли? ям удалил. На калькулятор снимаешь, качество никакое. Да, на калькулятор. На калькулятор качество никакое. На какой калькулятор? Шелби или Шелди? Что тут Шелби? Ислом ҳозир микрофоном шуд сар шуд разбор. Поле боя здесь, да? Ислом сарата микрофоном. хай духтарои азиз, эфира ба охир расонем. ҳазор раҳмат ки дар эфири мо иштирок кардед. барои дастгириҳоятон, барои комментҳоятон. то эфирҳои оянда саломат бошед.